дар футболи муосир обрӯи футболбозон кам ба натиҷаи бозӣ таъсиррасон мебошад. баъзе футболбозон бо тамоми қувва кӯшиш мекунанду шароити беҳтар барои ҳамдастҳояшон фароҳам месозанд, вале чун одатан ё кӯшиши зиёди онҳо натиҷаи баръакс медиҳад ё тамоми корашон аз назар дур мемонад. имрӯз беҳтарин бозингаронеро мегӯем ки дар дастаашон қадри паст доранд ё ҳунарашонро аҳамият намедиҳанд. кӯшиш мекунанд, вале меҳнаташон подоше надорад. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистрация осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfoot ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. дар ҳайати Арсенали Лондон бозингароне ки заҳмати бештар мекунанд зиёданд, аммо на ҳамаи онҳо ба қадри зарурӣ шинохта шудаанд. ба ин гуфтаҳо нимҳимоятгари ҳимоявӣ Томас Пати мисол шуда метавонад. ин футболбози 29 сола мавсими чорум аст ки дар Арсенал қарор дорад ва маҳз дар ҳамин даста ӯ бозии кушоди худро нишон дода тавонист. бозиҳои гузаронидаи Томас мавсим ба мавсим бештар мешаванд, зеро нақшаш дар ҳайат калидӣ гашта истодааст. заҳматҳои худи футболбоз буд ки имрӯз ӯро девори такявии Арсенал мебинем. барои мухлисон чӣ? барои мухлисон Томас дар сояи бозингарони хати ҳамла мемонад. бозингари дигаре ки дар Арсенал формаи беҳтаринашро нишон дод, ин Мартин Эдегор аст ки қаблан дар Реал Мадрид мавқеъ наёфта буд. таҳти роҳбарии Микел Артета Эдегор куллан бозии дигарро нишон медиҳад. масалан нишондодҳои мавсими қаблиашро бинед. 10 гол ва 6 ассист дар 27 бозии Премер-лига. натиҷаи олӣ барои бозингаре ки қаблан нолозими дастааш буд. бечора Эдегор агар як иштибоҳ кунад, ҳама мухлисони дастааш чашм ба натиҷаҳои қаблиаш мепӯшанд. мухлисони туфангчиён бештар ба таърифу тавсифи ҳамлагари ҷавон Букайо Сака машғуланд ки дар соли гузашта 12 гол ва 10 ассистро дар Премер-лига ба қайд гирифта буд. ба ҳамин хотир новобаста аз инкишоф ёфтанаш Эдегор бояд ки болои худ кор кунад. ҳамлагари Атлетико Мадрид баъди бозгашташ аз Барселона шарафи дастаи пешинаашро ҳимоят дорад. соли 2019 мухлисони мадридӣ бадбинӣ нисбати Гризман доштанд, зеро ӯ ба дастаи рақиб гузариш намуд. аммо чӣ хеле набошад, ҳаёти Антуан дар Каталония хуш нагузашт. дар ҳайати Барса Гризман худаш сояи худаш гашт. дар мавқеи асосии худ ҳатто бозӣ кардан барояш душвор шуд, ҷое ки Суарес қаблан бозӣ мекард. бо мурури замон тобистони соли 2021 Гризман иштибоҳи худро дарк карда ба Атлетико бозгашт кард. ӯро аслан ба иҷора доданду шарти харидро дарҷ карда буданд. ҳамоно мухлисон баъдаш медиданду доду фиғон сӯи Гризман бештар мешуд. формаи қаблии Гризман пайдо шуд ва худи футболбоз ҳам аз қабл дида тағйир ёфт. сармураббии дастаи Атлетико ба Гризман нақши нав дод ки аз қафо ба ҳамдастаҳояш кӯмак мерасонд. Антуан бори гарони дастаро ба дӯш гирифта, болои ин ҳам натиҷаҳояш хуб шуданд. баъди трансфери бад шудану беқадр шудан, Гризман саҳифаи навро дар корномааш боз кард. нақши ӯ дар мунтахаби Фаронса ҳам бояд беҳтар шавад. маҳз бо лидерии ӯ ва шумораи тӯбрабоиҳояш Гризман мунтахабашро то ба финали ҷоми ҷаҳон ҳамраҳӣ мекард. Тер Штеген соли 2014 аз Боруссия Мюнхенгладбах ба Барселона гузариш намуда шарафи каталониҳоро ҳимоя мекунад. аз ҳамон замон Тер Штеген нишон дода буд ки яке аз беҳтарин дарвозабонҳои ҷаҳон мебошад. марк дар бозиҳои анҷомдодааш дилхоз зарбаҳои рақибро баргардонида метавонад. дар қаҳрамонии Барса бошад, нақшаш калон буду дар аввалин мавсимаш ҷоми лигаи қаҳрамонҳоро соҳиб шуд. ҳама ин натиҷаву дастовардҳо сабаб нашуданд ки диққати омма ба Тер Штеген равад, чун ӯ дар яке аз дастаҳои бузурги аврупоӣ бозӣ мекунад. аксаран дар он фикранд ки Тер Штеген лоиқи беҳтарин будан нест. ҳамин фикрҳо оиди Куртуа, Алисон Бекер, Нойер ҳам ҳастанд. дар ҳайати Олмон бо сабаби монархии Нойер Тер Штеген кам ба ҳайат роҳ меёбад. охир ин бозии Тер Штегена бинед дарк мекунед ки ӯ бояд аз 12-солагӣ шомили ҳайатҳои мунтахаби Олмон мешуд. аммо ҳайати мураббиён ҳар бор Нойерро интихоб мекарданд. баъди ҷоми ҷаҳон ҳам Ханс Флик қайд кард ки Нойер дар Евро 2024 иштирок мекунад ва ба ӯ боварӣ доранд. Тер Штегени бечора боз якчанд сол дар сояи ҳамватани худ боқӣ мемонад. рӯзноманигорон аслан барои диққати мардумро ҷалб кардан оиди футболбозе хабар мебароранд. шояд ки барои дар маркази диққат будан футболбозон корҳои ғайриоддӣ кунанд. ё роҳи дигаре ҳам аст ки аз ҳаёти берун аз майдони футболӣ ба дигарон нақл кунанд. охири имрӯзҳо хайпу воима сабаб мешавад ки шартномаҳои бузургам ҷалб карда шаванд. ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои баъдӣ хайр.